ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp 2020 рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб ҳастаи Opel хетчбек срочна фурӯшӣ, Daewoo Nexi D солҳои нав бо нархи арзон, Nissan Maxima ҳастад дӯстони азиз, ва ҳастаи Opel Vectra B дути бо нархи арзон ва сайстиони зур, ҳастаи Opel Sedan бо нархи арзон, ҳастаи Toyota Corolla 1 ҳастаи бо нархи арзон срочна, ва ҳастаи Toyota Camry 2 бо нархи арзон ҳастаи, ва ҳастаи Toyota Corolla 2 ҳастаи бо нархи арзон, ҳам 1 аст, ҳам 2 ҳастаи. Ва ҳастаи ВАЗ 2106 бо нархи арзон, Mercedes сечка объёмни, сечкаи простой бо нархи арзон, Toyota Avalon ҳастаи бо нархи арзон, ва ҳастаи Hyundai Starex бо нархи арзон, яъне ки мошини мусофиркаш, ва Opel Caravan ва дигар мошини советска ва мошини аз сектори Россия ҳам ҳастаи. Ва курси имрӯза бошад 128 сомону 20 дирҳам. Навор ҳастам мегӯям марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метиҳем грузоперевозка акаи Нозима. борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъоварӣ карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. Агар борои шумо 800 кило боло боша, худашон омада ай ҷои зистон ба мошини худашон омада аям ҷои зистон омада бор карда ҳисоб карда қабул мекунанд. дӯстони азиз, борошон мақсад ки ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бохтар, Калхозобод, Кӯлоб ин ҳамин тарафҳо омада дӯстони азиз, мақсад ки мебаранд Хумсангир ин тарафҳо мебаранд. хоб таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд дӯстони азиз, ҳарчори рақамҳошон кор мекунанд, ҳарчоришда WhatsApp доранд. Грузоперевозка дӯстони азиз, яъне ки бор мебаранд компания акаи Нозим. метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша ҳамаша аз ҳамин рақамҳои поёмда занг занед. Марамат грузоперевозка акаи Нозим, касе ки бор равон карда метавонед ки занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, срочнаи Nissan Maxima. соли бори 1999 ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи моториш 2 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дора. Мошинча мегӯяд чотка мегӯяд омада биде мошина муҳофика накарда сурат гирифтиян, ҳамаша мегӯяд аз пеш омада бинед. дӯстони азиз, мошина документош то моҳи ноябр мегӯяд дорад. Утулам кардагӣ ҳастае, салоншам тозакае, диско балоншам ҳолати корӣ. мошинча ҳуҷҷат ва утул дӯстони азиз кардагиаи нархи мошин 12000 сомон ҳастае. бисёр не камтар арзон мешавад. 30000 ахир шад дӯстони азиз, 12000 мондиян бисёр не камтар мегӯяд, мақсад арзон мекунад. 30000 ахир нақшаи мошинча мегӯяд соза, нарх шуда 200 бор мегӯяд арзандаа. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи дӯстони азиз. хоб 32000 сомон камтар муомила мешавад ва рақамҳои дастишо, рақамҳои мегафон ва рақамҳои WhatsApp ҳамин номеро. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидан, парамои занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд ва арзона мекунанд. ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки касоне ки мошинои фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон чизи дигар, мо рекламада мемонем. Марама сурат маълумот дар рақамҳои болобуда 2020 рақамҳои моҳай барои реклама кардан, рӯй кунед, реклама ва фурӯшда мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон, Opel Vectra B дути срочна фурӯшӣ бо нархи арзон ва дӯстони азиз, мақсад ки сайстияниш зури бадае. соли бори 1997 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 1.6 16 дӯстони азиз, мақсад ки хеле чиқрак кардагӣ ҳастае. мошин мегӯяд моториш хеле ягон кана намезанад, яъне ки туғрӣ кардагӣ. моториш 1.6 16 беҳтарин мегӯяд, моториш зури бадае. хоб коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин хеле ки як даст гаштагӣ ҳастае ва мошинча мегӯяд беҳтарин ҳолат дае. хадавои кардагӣ балон мегӯяд пачка. ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи январи 2026 мегӯяд, яъне ки срок дорад то 2026 нолди, мақсад ки моҳи январ. хоб ин ҳамин хел маълумот дӯстон. мошин тайёр синияти. нархи мошина мегӯяд 33000 мегӯем, бо камтар муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар дӯстони азиз. 33000 сомон муомилаи хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои дастӣ сунад, рақамҳои соҳибшуда, рақамҳои WhatsApp, шахсоне ки мехарад, марамат ҳамин рақамҳо занг занед. прамо ҳам занг занед, хоҳем дар WhatsApp-ош маълумотша гирем. 33000 муомилаи хуб дорад, марамат тамос гирем. ва одамое ки дар навори мо тамошо кардан, агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор астае, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, хоҳиш ки лайка занед, навор то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Nexi D светои золотистинам хеле светои беният зу светои необычный. Daewoo Nexi D
соли 2011 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хоилаи мотори 1.6 коробка механика ҳолати мошини бадром беҳтарини баъди мошин идеални системи. Дӯстони азиз, салони мошин тоза аст. Хай бо солои нав аст дӯстони азиз. Хоб мошинча мегад идеални як дута сарапина дора мегад ҷош мегад хеб ба хайра. Ado ҷош сарапина дора дӯстони азиз. Балмош мақсад ки тақрибан 80% аст. ҳуҷҷат ҳама чи ҳаст дӯстони. Утулам кардагӣ ҳаст. То моҳи декабр ман ҳуҷҷат дора дӯстони азиз. Мақсад ки ҳамаш кардагӣ аст. Утилам дорад. Хай мошинча мақсад комфортни нархи мошин 35 таш мегад бо муомила худ. Дӯстони азиз, солои навша Nexi 10. Свети зур, салон тоза, мошин хай мошин нав гӯя мешавад. Нарх 35 та бо муомила дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Жилмастӣ, кӯчаи Каротогинский дӯстони азиз. 35 та биё мошина мега ай пеш бин маъқул кардин муомила мекунем. ин рақамҳои Россия, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp дӯстони азиз дорад. Алиш намешава мега тоқа суми хоила мега срочно сум дара кунем. Марамат бародаре ки мошин хар аст, мошинчаи хуб тоза мекунем. Nexi 2 ина марамат занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузифи хетчбек срочно фурӯшӣ. соли 2016-97 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хубии беҳтарин қарор дорад. Мошин ҳама корш кардагӣ дӯстони азиз. хая ду ҷош ки сарапина ине ки ба хайра бампериш маълумае ки ба хайра. хоб дӯстон аз сайсани мошин зури бад аст. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утул кардагӣ ҳаст. 4 та балон дӯстони азиз нав мотор кардагӣ, хадавоишам нав кардагӣ. мошин мега хай сода дӯстони азиз. ҳамаш кардагӣ алиш намешава. тоқа суми холи бад дискакои фасонам дорад. боз ябор дига мегем 7 моҳ ҳуҷҷат, 4 балон нав, мотор нав кардагӣ, хадавоишам на мошина фақат мегири ҳай мекунӣ. хай бо ягон мелиш агар дошта бошад кор вақтон мекунем. нархи мошина 31000 мега бо муомила дӯстони азиз мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз. 31000 сомон муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 78 инашда WhatsApp дорад. мошина сайсиянаш мегад зури бадай. марам мошинчори одамои мошинхарои хетчбек ина вариантои хуб ҳуҷҷат пурдадамаш дошта 31000 нархи арзон бо муомила дора. марамат занг занем. одамои камхали мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира хоҳем ки реклама кардам, мо рекламада мемонем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram. марамат соат маълумот рақамҳои болобудаи 2020 реклама мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, срочно Opel Astra F дар кузифи караван. соли 2016-98 ҳастае ки сӯзишвориш бензини мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор. дӯстони азиз, ҳамаи маълумотро худтон пурсида гирем, барои ки ҳуҷҷат ягонча маълумотро гуфтагӣ нест соҳибшон. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шонам мондаги аст. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 37000 сомон дӯстони азиз. аки чанд арзон мешавад намешавад, ин наша худтон дӯстони азиз мақсад мепурсем. мошин мега дар шаҳри Ҳисор аст. ва WhatsApp мегад нависем. ина рақамҳошо мондагӣ ва рақамҳои дастӣ. 37 муомила савдош бо қатъи худшон соҳибшон дӯстони азиз. илтимос мегад фақат хайдоро мегад нависам. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Toyota Avalon. соли 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 3.5 коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон мошин срочно фурӯшӣ. маълумотои пурраш фақат тариқи телефон мегад соҳибшон. маълумотои пурра фақат тариқи телефон катӣ. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дӯстони азиз. нарша 75 та мега бо мақсад ки муомила мекунанд. аки мошин дӯстони азиз чи расход дорад, чи хелаи мотор, чи хелаи коробкаш, иша занг захто аниқ када гирем. фақат мошин мега срочно фурӯшӣ. маърама дигар маълумотро худтон гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex мошини мусофиркаш срочно фурӯшӣ. соли 2001 сол аст дӯстон ки ина мадорам газа бензина гуфтагиреса бафки ман дизела дӯстони азиз. хоб мошин мегад яксола ҳуҷҷат кардагӣ, утулам мегад кардагӣ аст. хай кам ягон ҷош кор дорад. яъне ки Hyundai Starex микроавтобус дӯстони азиз бо нархи 23500 сомон амихел нарша соҳибшон мондиам. нархи мошин 23500 бо муомила дорад, яксола ҳуҷҷат ва утулаш кардагӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамош аст Тисел. касе ки дар кор ки бошад мехарад, барои харидори маълумоти пурраш аз ҳамин рақамҳо гиред. то қайси сума мегад алиш палиш намешавад, маърама занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-Class H-ка. соли 2016-95 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 1.8 литра коробка механикаи мошин мега дар
ҳолати хуби техникӣ қарор дод. Аз ин мошин мегӯяд созай срочна фурӯшай нархи ахираш мегӯяд 27000 сомон аст, дигар арзон намешавад. Хеле соҳибшон маълумотша наистам. Акрос ки мошин чанд қадр ҳуҷҷат дорад, утл дорад, мисол чӣ кор расход дорад, инаша нагуфта соҳибшон, фақат мега срочна. баъзе мошинфурӯшо маълумотша прав метиҳанд, баъзеш хай мақсад ки ба телефон мегӯяд химон мегием дӯстон, азам хел мегам. хоб рақамош раста мегафон, мошин дар шаҳри Бохир 27, нархи ахираш мегӯяд, марҳама шахсоне ки мехарен занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ваз 2106 соли бори 1699 ҳастае ки сӯзишвориш бензина, моториш 1.5 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мегӯяд номерош мегӯяд падарка, техпаспорт дора мегӯяд соҳибшон, бо барои маълумоти пурра мегӯяд занг занед. нархи мошина соҳибшон 8000 сомон мондиянд, 8000 сомон бо мақсад ки қатиқчон муомила мекунед. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 8000 сомон, 8 бо савдо дорад. рақамҳои поёмдаст рақамҳои дастӣ соҳибшон, касе ки дар кор аст мехарад, марҳама занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla D. соли бори 2008 сол астае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литра, коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахаду. дӯстон, аз ин мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, утл дорад, хай кондитсионер, электропакет, дигар комфортош, мошин снияти. нархи мошин 69000 сомон аст, боз мақсад ки муомила дорад. мошина дӯстон аз коробкаш моториш карасай иша рафта аз пеш бинед. нархи мошин 69 бо муомила дорад. мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт то қасуми холя мега алиш намеша, илтимос мега, фақат харидори аниқ мега занг занам, муомила дорад. марҳамат занг занед. баъд дӯстон аз касоне ки мошинои фурӯшдори хона, замин, квартира мо реклама дада мемонем, бо рақамҳоро бурда мемонем, 20 рақамҳои мо барои реклама кардан касе ки дорад роӣ кунад. ва касе ки мошин харай, агар наёфт дар навор дар комментар нависа, мошин дар коша мо дар видео пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Porter мошини боркаш срочна фурӯшӣ. соли бори 2003 сол астае ки сӯзишвориша дӯстони азиз нагуфтиянд, бо хахтонамаш аниқ қадам мегирем. мошинча мега сайстани зура, мотор коробка мега 100% ҳуҷҷат мега солона мега дорад дӯстон, яъне ки 12 моҳи роҳуна мега ҳуҷҷатҳои мошин. утилизатсия мегӯяд дорад дӯстони азиз, балнош мегӯяд хай сода дӯстони азиз, навай аккумуляторш мегӯяд пачка, лубои мошин мегӯяд лубои душта мегӯяд гарантия, бо хахтон мақсад ки мепурсен алиш намешаванд ки. нархи мошин 67000 сомон аст, бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ваҳшда. 2003 сол буда, ҳуҷҷат, утл, балон, ҳамаш аккумулятор нав. 67 савдо муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин. мошин дар ноҳияи Вахши шаҳри Бухара дӯстон азиз. рақамош аст мегафон мондагӣ аст. шахсоне ки мехаред марҳама занг занед, маълумоти пурраниша худон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст Toyota Camry D. соли бори 2007 сол астае ки сӯзишвориш газ, бензин, моториш 2.4 литра, коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин аз коробкаш автомат, мошин соз. хай бо ҳамаша пурсида мегирем, илтимос мега, фақат харидори конкрета нашуд, ҳуҷҷатш ягон чиз гуфтагӣ нест. нархи мошина мега 75 та мегем, бо хай қатиқтон сон азиз гап мезанем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Toyota Camry хеле асфални седа 75 та муомила доштай. дӯстони азиз, фақат илтимос карда ки харидори аниқ мега занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ Opel Astra F астае ки дар кузифи седан срочна. соли бори 1996 сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд моторш мега соза, утл дора мегӯяд, неки ҳуҷҷатша нагуфтиам. хай дӯстон азиз, мошин нархша арзанда, агар ки дар насибтон боша, мехарӣ набоша, уже савдо боша, барои ки мошина дар чанд ҷо дар реклама соҳибшон мондагӣ ҳастанд. нархи мошин 18500, агар савдо нашуда боша, шумо метавонед ки шумо савдо карда гирем. хоб мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёво, нархш 18500, муомила дорад дӯстони азиз. рақамҳошон поёнда аст мегафон. касе ки мисол мошин хари ҳамин арзоне ки срочна ин марҳама занг занед, фақат не ки харидор алиш намеша то қасуми холӣ. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 бо нархи арзон срочна. соли бори 2005 сол астае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.5 литра, коробка автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникаи мошин хай расход дорад. мошин гӯям на сайстани зура, на беза миёнае, не ки расход дорад. мошин дар ширкати CVC дар такси кор кардеса опшин. нархи мошин 40000 сомон аст. касе ки мехара мегӯяд дар WhatsApp мега нависа, бо мақсад ки чақчақ мекунем.
мошини хайр дӯстон азиз маъразҳо дорад. Ака бу коробка матоша аз пеш рафта мебинӣ Corolla 1 2005 сол 40,000 сомон. Ихин нархта ред ки мегафта хайр дӯстон азиз рафта мошина бинем. Мошин дар шаҳри Бухтар. Фақат не ки дар WhatsApp мега нависен срочно мега пул дар кор. Мошина хай мумкин я 5-10 тага мезанем мошинча зур мешавад. Марамат дига маълумотша гирем. одамое ки мошини фурӯшдори хона замин квартира хоҳем ки реклама карданд дар рақамҳои 20 одамое ки мошин харен дар комментария нависед дар чӣ маркаи мошин дар кор аст мо пешкаштон мекунем. Ин буд навори имрӯза. То видео нахудона.